брат, медони хеле машинада бисёр шидагӣ брат. Хеле машинаи хуруҷа бисёр бад мекунам акана. Натури те хеле галуи девинаки. Ҳар рӯз баром гария мекард, хай дастам қатъи шошқӣ кавам, на? Ту бераҳмӣ дарди дил ма намефаҳмӣ. Да тавое гария кард ки Шаҳбозҷон бета наметонам, бета зиндагӣ кардан наметонам. Аввали букваш се ай. Ния дар соли 2026 باید مزاحم بگیرم اکرم نکه یا سیو تا پدرکم بگیرم شوا Маме донишгами те гишнае. Не охи траума ягон хе урод нести те гарин симпатични пацани. اینه مرده نمیخوام پیشرویشا مفورام لقمه دهن اینه میرم ما بگیرم مفورام زندگی خش نداشته باشا Я сухан ки 30,000 лайк да iPhone 16 тай брат. Вайнак, ассалому алейкум. Номи ман Рустам Ашуров ва шумо айни замон дар программаи дар барномаи чах-чах гапу чап қарор доред. Лекин ин барнома аз барномаҳои гузашта хеле фарқият дора. Барои чӣ? Барои оне ки дар ӯ барномаҳо 3-4 нафар буданд. Дар ин барнома як дона одам мешава ва ин одама номаш Шаҳбоз 2211 ва мо ҳозир бе иҷозат бе ҳичи кӯчаи Шаҳбоз омадем, занг задем, карочи телефона намебардорад, намедонам барои чӣ? Барои оне ки хеле хайпи калон шид, яда проблемам шиду, не ки шигар, агар видеои моро ҳозир шумо тамошо кардаиста бошед, значит коромо чоткия ва шумо да сразу ҳами сари барнома да гуфтанем ки раҳмати каппа калон барои полностью чӣ дастгирӣ ки кардем. Статистикаи барномаи чах-чах гапу чапа гуфта мезгарам. Полностью статистикаи просмотрои чах-чах гапу чап TikTok, Instagram, YouTube ва ғайра дига платформаҳо зиёда аз 50 миллион шуд. Ай ҳамин хотир як ҷаҳон ташаккур. Мо ҳозир медроем пеши Шаҳбоз. Шаҳбоз ай дараш вибна. Шаҳбоз ассалому алейкум брат. وقتی بازی چی بود اومدی؟ به اجازت اومدیم. سازی خوبی؟ نام من رستم. برای خوبم اساس. یک دقیقه وقتتون میگیرم برادرو. با توجه همه شما کمی هم باشم майда خرسنده خدمت که شما دیلیت کردیم майда تجارتچه برای خدمت روی کردم با همکاری совместно блогери Узбекистон Мухтарам Рустам Раҳмонов дар шаҳри Санкт-Петербург авиакассаи личной хидмат ҳуй кардам. Марҳамат ана десош ҳама қасол блогери мекунам. бисёр авиакассо лично мада муроҷиат кардаган ягон каса реклама кардаги нестам. Барои чӣ? Сабаб дора. Барое ки бисёриёш шуримури сахт доштанд. Ай ҳамин хотир ина рӯзе омад ки коми мара ҳама қасол мешноса. Той ма да бувай дора. Любой та мере на сетта адрес, сетта авиакассаи личный хидм. Медроен, фамилия адрес кат мерен, сетта авиакассара мероен, баъд аз он билет мехаред. Ғайр аз и онлайн ам дора, ғайр аз и пересечения граница коми рафта омадания хали мошин кати 4 сутка намерену, чанд соатда мепарен мен билетои арзонаки чотки. Марҳамат номерошам навистагиами занг мезанед. Номи авиакасса Ашуров Airlines. Шуморо гӯш дорад гуфта, анамихе ҷавобтон метад. Хуласи гап 100% не 1000% гарантия на ай номи хидм. Ҳаматон оптим мерем. Марҳамат авиакассаи ман ва криптои авиакассаи моро харид мекунед. Раҳмат калом. бародарои Шаҳбозе ки гуфтен эва чатра кофтестиян баъди барномаи чах-чах гапчап я намуди популярни шидагие ки ҳама мега Шаҳбоза биёр, Шаҳбоза биёр. Бе иҷозат омадем телефонот киштагӣ брат. Агар иҷозат боша намира да ягон ҷо бичаспонам. Ака ма кор дорам. Ма кор борам бисёра. Брат гӯш кар.
ман як барнома дорум брат. вақт надорум ака. майли вақт надошам мира моно кам-камтар гап занем. Не тари намешава. Чӣ кор дорӣ? Чӣ кор дорӣ? Чӣ аст? бори ма бисёр хи. Чӣ кор дорӣ? мегам ку мақсад шоирони бузург гуфтанд ки мақсад соат? время никогда не за что не тратим. Время деньги? Время деньги гуфтасти? Время деньги стоит, да. Яъни лой гуфтасти? О, брат. лой проблема нест, чахчах мекунем. Ты иҷозат медиҳӣ ки намира монем, баъд камтар суҳбат кунем. Хоб, барои ки намиҷа чӣ одаме ки оз тамошо кардастай, ай любой ҷомаро навистаган, Шаҳбоз гиҷодай, куда пропал после барномаи чахчах гапучап. Тамом проблема нест. Чӣ хеле брат? Рохоб ҳама сос? Чӣ намекунем? Чӣ бичоски? Мақсад гонорари хеле паст наметунем. Розӣ карда метунем хи. Хай брат. Айбуда як рӯз мебурем. Мебурам. Дорум. Исуса. Вот. Короче, ҳами тра розӣ кунам шид. Ҳами та довольни бурай шид. Хоб, агар не, ман чизе бигум амура мекунӣ рӯз. Всё тогда. Хоб, хона кие? Хона да ҳечка. Бу. Подро. Биё брат, биё. Нигоҳ кунед бачако. Бисёриҳои шумо Шаҳбоз 2211 дар видео мебинед ва хеле мекунед ки ягон хенамин приколиста ё ки дар ҳаёт ҳам хеле бисёр одам мегӯянд ку намайдам мегӯянд ку ягон дна чи ҳайвони мегӯянд ку тра бисёр одам хел мекунад дар ҳаёта на хеле чи мега несерьёзный фаҳмиди. Мақсади ин барнома тра ҳақиқӣ Шаҳбоза нишон додан. Фаҳмиди? Шаҳбоз 2211 не ҳақиқи Шаҳбозе ки намин дар хонааш чӣ хел зиндагӣ мекунад, кати падару модар чӣ хел мешина, кати мисол бе камера чӣ хеле суҳбат мекунад. Фаҳмиди? Агар иҷозат боша братан, кам-кам хоната нишон де шароити зиндагита мухлисот бубинам. Проблема нест. Ман чӣ чизе надорам ки баҷо бикунам. Тамом. Ин хонаи хитай? Хонаи хидорамати падар. Хидорамати падар. Иҷа чие? Иҷа хонае ки мақсад созиш карда буде. Ростии гап ака. Бидурем? Биё ака, беташвиш. Воҳ, ира бине? Ира би. Космос навистай. Бача. Биё. И чӣ хонае брат? Хонае ки бояд ман созиш кунам ака. Ин намиҷа на чизаш кардам. Хидора шигр бад нест. Мақсад чӣ созиш бояд кунӣ? Иҷа бояд ремонт кунӣ, правильно? Чиво накардиша? Чиво намекуниша? Бояд хонаро ремонт бикунам. Ростии гап ака. Шароит нест. Камакаги хеле чиш десаид. Камакаг ё ки вообще нест? Вообще нест. Ами қайки меон ки пали света, пали ово, пали мусор метам, пали налог метам. Чӣ меон дахили кардист инҷа? Ёндардам брат. Ани? Пешхе? Серьёзно. Значит, иҷа бояд ремонт кунӣ, правильно? Иҷа ту чанқа, биё оператор, биё брат. Ираби, ту чанқа чӣ? Чанд сари сол шидагия. Чанқа чӣ надромада ираби? Пусидай хонад брат. Не ки деволоша хай кадаги, правильно? Иҷа медони ремонт чие? Ҳам як линони мезани, короче, патолога соз мекунӣ, инҷа як телек мезани, инҷа як компютер, пад офис мешава брат. Офис мекунам, хеле хоҳам. Хайна ин хона. Ишани хона. Удобсай хона да мақсад. Бахшиш. Иҷа ай сабабе ки ДСП иҷа мақсад мечака хайсе. Гипсокартон. ДСП гуфтаам. Гипсокартон мақсад бояд мезаде. Ки ман он қадар даромади соз надорам акай ростам. Биё брат, будрои хонаша нигоҳ кун. Короче, нигоҳ кун. Иҷа хонае, правильно? Иҷада одам зиндагӣ мекунад. Одам зиндагӣ мекунад. Иҷа просто ай хотире ки мисол шароит нестай, заминозам ҳеҷ чи нестай. Правильно? Агар не хона. Болора нишонта яка. Нигоҳ кун. Оз иҷада барои созкунӣ, иҷа ов мешакан? Ака. Ба нигоҳ кун, як ду дона гипсокартон зада натонистӣ? Се гап хайр мефаҳмем ку ака система. Хулос мо ай сабабе ки мақсад ҳам кор бори ма дами даруни интернета. В общем, гӯш кун. Хонара худат мехонӣ. Храндаи хона худӣ. Ҳаракат мекунӣ ки мисол як бурда нон будурӣ биёрӣ. Намекачӣ, наменӯшӣ. Ягон хеле чизи лишнӣ намекунӣ. Ҳамин ёфтагита мебёрӣ хона, правильно? Ростии гап ма на хай чизои
ғайриқонунӣ ғайриқонунӣ дар мақсад даст надорам. این سوال ما برای چی دونستم بسیار رولکات خیلی هر خیلی چخچق میکنه کو بسیار آدمایی که خچون در همین کارم فهمیدی خیلی میکنن کارش کیفی سخت است و سودا فقط همین خاطر گفتم که بچه‌کم همین شعبوز خیلی شیر میشناسم مثال غیر از چای کبود خریش دیگه یگان شنیدم تمام اینجا понятно با چی داری برات اون اینجا بعد اون سوختا اون سوختا که пожар шида ираби пожар шида ира бо айсар на установка кунем хай худора шигар хуна дар награфт ма омадам ки дар графта байра графта ҷои хоби худик ҷудае ҷои хоби худама ка хай кама ка не агар иҷозат боша бидроем иҷозат набоша занак нест охи не занак нест ма гӯш ки бардака чиз ти надори зан зан надорум хай мақсад бардака хай сигарет безана хай биё брат биё дан безан эксклюзив хонаи хови комнатаи шаҳбоз 2211 биё ака бидро биё ака ина срада даромада баробар ҷайномозош ҷайномоза ги брат наҷиқемаш нехи гиремаш ҳамҷа зиндагӣ мекунӣ ин хонаи худтай правильно шаҳбоз дар бораи хонат нақл ка хай печка понятно дидем ки хай ин комната фақат худ медроӣ правильно хай намоз намехондай окей молодец ты чикор кардаги ты на самом деле дар кардастай миёнас барои чи касал будӣ касал будӣ фаҳмидем суратота дидем чанд қашид мақсад хай хуби чӣ накунем хоб набуромадаем значит ин ҷои хобтай ҳоҷа ҷои хуб ин ҷои довдамада худат зиндагӣ мекунӣ худат хоб мекунӣ худам тоқа кишод худат тоқа хай болиш иҷозатай бин ка беташвиш ина ҳозир мебинем шаҳбоза хонааш дар шкаф шавӣ мекунем ин эксклюзива ҳозир агар турсикам биёвем братан айби мо нестай либосам биёвем айби мо нестай холӣ будай холӣ будай ман пӯшоки бисёре надорам ама пӯшокони инҷа бардакам иҷашам холӣ будай инҷа хай ҳамин чизо маята бурудгирак хай хайра ҳам бародаро чӣ мекунанд камкам рет мекунанд иҷа дасте хай халат доштай брат в общем зиндагии шаҳбоз кади нашинос шидастем шаҳбоз брат хиёле мекунем одамое ки тира ҳурмату иззату ва мефурашонам тира тамошо кунад каме ҳам боша ай ҳаёти зиндагии настоящит короче бохабар шидастан хай соз на хай шароит чӣ хеле бош набошад як бурда нон дорӣ дар ватани худмонӣ брат тамом хай комнатат ҳамин бошад тамом и чи ай говора ай худат буд даврои майдаким ҳамина худат хоб кардагӣ манам ята дорам говора дар хона ин минамо ай худма ният кардагем ки фарзанддор шавам иншоалло вақте ман майда будам хонам дари модарим дар гирифта буд баъд ай говора ман ҷидо шудам да гӯш ки ман дар офис нафоҳидаста сахт дар кардаста хеле бая азоб карочи кардаста сразу савол гӯш кам чӣ хеле ки дар сари барнома гуфтам ай хона дуромадам ҳамин шаҳбоз 2211 натури те хеле галӯи девинаки клоуни ёки чӣ хеле ту вообще хеле дар ҳаёт нормальне ку инама ки тира чанд қашид мешиносӣ ина вози мисол девонагӣ накардасти ку газуим пазуим накардасти ку ҳамира одамо дар каме ҳам боша дар бораи худат дар бораи саломатит ду сухан гуфта бизгар брат мо бародаро ва дӯстон хая ки ин мардами худмон чӣ бугум мардами худмон чизи серёзнира ба худшон намегира чизои серёзнира это честный мақсад серёзный гап айда вақте ки шӯхӣ прикол мекунӣ дар ҳамин соат ки вақте ки рафтем мо ки даст ки задем ин мардам мақсад мара хусусан айрӯи бисёр шӯхиҳои хеле зур мекунам ки таби мардам таби вес планета мақсад
хаш мешава. Одами ғариб берин ай ғариб давлатҳои хориҷа лабои бародару дӯсту ва по ако додару бо аймуда данешин старшиё ҳастан падар модарону ким нигаҳмон мекунад. Падар модарои ҳамаи тоҷикон мақсад ман ҳамчун падар модари худам ҳис мекунам. Ман мақсад итари одам нестам ки ба оча як казге ёки ба ота як казге ягон гапи лишни гап занам. Ман ҳамчун дили ман ҳам хеле дилайки мақсад инами саҳаро чайтара дидам очаҷон гуфтам. бале Ман инами тари одамам ки очаи любой каса ба худам оча медонам. ҳамамон бояд ҳам хеле бошем. Неки мо интари нестем. Мардами худам интари аврашад сакада наметавонад. Ман фаҳмидам и гапа ки ҷо бурдастӣ, яъне ки тарафҳои ҳамун комментария бурдастӣ. Одамое ки мисол хулиганӣ мекунанд, ман нафаҳмидам ки ҷо та гапа бурдастӣ. Бисёртар ҷавоно медурем. айговорагӣ сар мекунанд то бобита то ҳама хидоронатиёи таи замина. ҳама хеле одамон да ты ба мафкураи Шаҳбоз чӣ гуфтанӣ? Ба фикри шахсии ман да мардами хидмон да мардами тоҷик ин чиз вообще такон арзанда нест ки модари як одами дига мақсад дар онҷа дахл надора, модари ҳамун инсона ёки хидоронатии падара ёки хусусан вулбои семья, вулбои хештаво бахезан задиват кунад. Хусусан худта вақте мисол ҳақорат мекунанд, задиват мекунанд, хеле қард мекунанд. Мара қар мекунад, чиба намекунад? Иминам хеле вақт дар Шаҳбозҷон пеши гапат ҳамин вақте мисол ҳақоратат мекунанд ку ҳақоратат мекунанд хеле эҳсосиёт мешавад. Ҳамин хеле айдун ягон хеле шер мегӯяд, ягон хеле паланг бедор мешавад ки ҳамун одам мисол дар пешат боша чӣ кораш мекунӣ ҳамун хеле моменда? Хеле моменда ҳеҷ кор намекунӣ ака. Тамом. Окей, я саволи дига нигоҳ кун. Меган ку ҷавоби сак сукут. Окей, я саволи дига сразу дар сарам омад. Ҳамиқа як сол ду сол нест, не? Соҳаи интернет хеле 4 сол мешавад. Одамое ҳастанд ки мисол ҳақорат мекунанд, шидагие ки дар берун рафтаисти ягон кас мебия ҳамин ҳақоратҳоро мегӯяд ки дар руд ин минаму намефоида гуфта хит кардӣ дар руд омада ягон кас ҳақорат кардагие хетиро ягон хетиро дидагӣ дар ҳаёт. Нигаҳ кака ман ростии гап худо рашига одамое ки ра дидагим дар даруни коммент ҳақорат кардагиам задиват кардагиам ҳамон одамое не хеле рӯпарӯ дидагиам и система и кор мақсад хеле пеш давада чанд сол пеш дидагим бо омадаги не хеле даста салом кардагия салому алайкум акай Шаҳбозҷон мо фанати хитем мо мақсад мухлиси хитем ака гапат надорам. Атак берун ягон кас омада ҳе гӯш кард чӣ хеле видео мекунӣ гуфта ты ҷанг кардагӣ нестай задагӣ нестай ва ғайра хеле кор шидагӣ нестай. Ба валлои қасам ин кор вообще такор рух додагӣ нестай дар ман. Ман барои ки видеое ки мекунам ягон каса зарар намерасонад. Ягон каса на зарар дорад, на ба шахсияти як казига кор дорад, на ба зиндагии як казига ки чӣ тари зиндагӣ мекунад, ки чӣ тари жид мекунад, мехира мегардад, вообще парвои чӣ надорад. Анака як дақиқа видеора пауза мекунем ва шумода як савол. Где-то 10 минут, 15 минути барномамо вроде гузашт, правильно? Аз суҳбатҳои Шаҳбоз шумо чӣ фикр доред? Яъне ки Шаҳбоз ам хеле лалала балабол клоунай ё ин ки на более-менее уже дига одамай? Дар комментария ҳатман фикротон нависен. Хай мебурем брат, комментар. Хай брат, ҳами ман хиёл мекунам комментари ман пашти ам хеле ман рамзан надорам брат. Ҳами ҳама чи фридагӣ аз иҷода кам исуса кунӣ як комментари чот ки мешава брат. Я хело ҳамирам надорам квартира местан. Ты хонаи хитай ёхем. Худо базро бошигар. Мақсад айсарам ол шакака. Ҳами як даҳан нонан бошао, дар ватани худат бошӣ. О, вот, видишь, хорошо излагаешь. Ман берун аиҷа бо чӣ кам ака бир омадам ғарибӣ рафтам.
غریبی رفتم در غریبی غریبی کجا رفتی؟ روسیه رفتی؟ روسیه آقا روسیه رفتم 6 ماه کار کردم همین نزدیکی ده یا که پیش اینو پیش این وقتا چند سال پیش؟ недавно چند که پیش 6 ماه پیش یکم رفتی روسیه ده؟ یکم رفتم چیکار کردی روسیه ده؟ завод کار میکنم завод کمپو که خصوصا بسیارتر مقصد ما یکم برای رفته بودم یگان چیزی هم مسکو و چیزی کچ باید توجیکسون هم میبروید ای سر فرماش سر میکنه با خوردنی و با تیمبول خوردن نکرشن؟ چی کار میکردی؟ اولی که چند سال چیزی بود؟ توجیکسون مقصد امی خوردنی امی توجیکسون بینیوان در درجه اولی قرار که ایجارا میخوی مقصد چو سوات میکنی که خورده چی в общем غریبی را چشیدی اومدی و خیلی کردی غریبی چشیدم اونم ویدیویی که عربه داشتی چی داشت؟ عربه همون در روسیه همون در روسیه دیگه ما استاد زیاد تکلیف دارم برات من میدونم که تو حیاتی بویی را نغز میبینی دوست میداری خیلی تمام حیاتی بویی را نغز میبینم که حواس میکنی حواس ندارم که میگم فکر کم بغلی را نکنه میگم فکر بویی را بکنه این گپ запрещено برای چی بگو که برای چی؟ برای چی که مقصد اگر مردم خدمون همش که بوی شوه کی کار میکنه؟ خدمت وطن مداره کی میکنه بیا تو خدمت کردی من خدم خدمت دادم شگرانه الله 2 سال زیاد خدمت هم کردم хорошо نگاه کنی خیلی خدمت گفتی درباره خدمت دونه صحبت کنیم همه می خدمت منولا خدمت ایترای اوترای کو همی گرچه خیلی خدمت میره وطن خدمت چکی کردی خیلی هو تام چه بچه که است یادش بالا میکنی اوکی این چیزا رو میمونیم لیکن سران چیزای پلوس داره که تو خدمت کردی اومدی پلوس برای خود چی افتی چی گرفتی پلوسش یا چیزایی که مردا کیرا میگن کی میرن به یگون گریز به یگون کش و کش دبروانی صدقان چخیلی که ما دبروانی رفتم صدقان رفتم دما 2 ساعت موندم правил پیشنهاد کردم بعد همون پیشنهاد کردی دبروانی موی اپریل دم سفربر میشن میروان ноябрский бо ноябр да мақсад меравам 2 випуск дорам ба хулос хизмат чизи беҳтаринае ки ҳамон марда кира мегӯянд ки да ватанаш содиқона хизмат мекунад в любом случае хеле бақувват шиди омадӣ правильно ҳамин хизмат да чӣ хеле бош набоша фоидат кард одамое ки бачаое ки ёши ки ҳозир мисол хизмат кардагӣ нестан ё ки хиёле мекунанд хизмат ҳуи хурдан дар кораи ҳавоида чӣ савет дода метавонанд хизмат кунанд чене ки бародару ва дӯстон чене ки ами саркашаи хизмати ҳарбияи хизмати хусусан мегем қарзи шаҳрвандитон мақсад мегрезен су 10 сол 15 сол умртона мақсад незашто чӣ мекунед дамобайни бизнес дамобайни кор фаъолият дамобайни свадба мақсад тӯи тамошуда яке меқапан мебарад хизмат безебая гарени абидния аюда хуб бош пеш аями кор бора сар кардам пеш аям степинои боло рафтана мақсад мера якам қарзи шаҳрвандӣ таҷруба мекунӣ қарзи шаҳрвандита ин қарзи ҳар як шаҳрванд шербачаи тоҷикае ки мақсад қарз шаҳрдо мекунад дар ҳамин ватан окей в общем бачако коме жиланкаи ай хизмат ҳуй хурда надора лучше бесте инами бародар мегӯяд ки инами шаҳбоза шумо меги ира би чихи хароба ира би инами ҳама ҷош маибай фаҳмид инами одам гуфтезаги брен любой хе хизмат не мужик брат хизмата по-любому оли қарор дора шербачако тем более озина иначе не хурданакош ҳамаш сери ҳама чи сери пришку действительно ман хиёл мекунам ки дар ҳамин инами хонаи шахси ман уҷа зудтарай да барам оз як борга хизмат кунам барое ки 4 вақт авқоти гарм кара шароити хизмат чот гардайна дар дараҷаи оли қарор дорам в общем советет брен хизмат кунем бача ҳамин пацанако ёш ҳама каса дабравони брен хизмат кунем шабозҷон қарзи шаҳрвандира шабозҷон тада
як таклиф дорум фаҳмидед барномамо дар ҳамиҷа тамом намешава ҳозир матра як илтимос мекунам як либосакота мепӯшӣ матра мебарам кататса мекунем шаҳрда Тамома кама гуфтум ку мақсад время никогда не опаздывает. яъне гапи лой барномаи чахчах гапучапа аҳамият додеш хеле титту питту девона шид Слишком бад. ҳаму барномара вот ты короче чӣ кардӣ чӣ мегам обод кардӣ вот естественно уҷада бу бачаҳо будан мисол Мадина буду бобои Қанд буду Зебес буду Фарух буду лекин дим часа именно барои ту тамошо карданд вот сеюм часа именно барои ту тамошо карданд ва хостанд ки ин барои фақат баромад кунӣ ҳамин хотир ҳозир рейтинги худат братан космос дай ҳамин хотир брат тумада дар кори пуш мерем брат Тамом шербач. хоб в общем бачаҳо айни замон мо дар таи хонаи Шаҳбозем Шаҳбоз ози хича утюг карда прическои 22-11 карда меброя интизорем Сара форма саги, саги яъне солидный Богатый человек в мире, это называется космос, Мандалазия, как ракета. Ракетача ихтач? ракетача ирӯз дар хизмати тай брат Тамом базара нету, да? Все четки, да? все чётки братан сумарный пумарный розиги позиги ҳамаша братан Есть, да? Деньги есть, да? о кисата ирӯз пур мекунем брат Базара нету, да? ӯ як рӯз гуфти ку состояние чото зур шидеста гуфти ку состояние ма брат ай ту вобаста ту мада контент мети брат майна хелик мошинуда тра кататса мекунам Ошучава, ка? дари Шаҳбоз 22-11 хидам лично ҳуиш мекунам Базара нету, ка? гӯшка брат бес тида ягон бор дар ҳуй кардаган брат ғайр аз барнома инам хеле бо ҳурмату эҳтиром инам хеле Уй, ка агянуз нишон дет, мака. Блад. ҳамун барномаи ма давохи ҳуй кардаган Не, бо беғарзи ӯ барнома. хай уша баъд нишон медиҳӣ короче и телефон чанда иди 14 Pro, ка? 14 Pro ма ҳолям 12 карди гаштам брат соз аст состояниятам соз шидестай Ма ира ҳеҷ камада падарка Хеле хариди. ира ма меҳнат кам харидам 300,000 расидам амашкара ҳаҷ рӯи кам рафума гӯшка ҳозир айфон чанд буромадагай 16 буромадагай ти 14 дая 14 ду поколения ақиб даи ина ман ваъда метам инами видео агар ҳозбе чанқа бигем 30,000 биё 30,000 лайк бигира iPhone 16 нархел мерам ай магазин бо контент мекунам iPhone 16 як сухан ки 30,000 лайк да iPhone 16 айтай брат марда чӣ хеле ки мақсад согласоват карде действительно ма мақсад гапо надорум сидқан якмин дараҷа мардуми ғариб беран ай Тоҷикистон одамода чисто уважение Шаҳбоз даде як барои одамое ки да ҳами хусусан чахчах гапча барномае ки гузаронда буде слишком бад зривател рафта ин барномашаем бояд зривател бояд барава ма ҳами гапи ҳамира кума метонем қапида ё ки не мақсад чӣ гап ша ки 16 Pro Max мақсада Pro Max фарқ Pro Max фарқ надора 1000 сум 2000 разница дора мада братан ты да бари ма боши 2000 братан разница нест 30,000 лайк просмотр не просмотр фарқ надора чанқа 30,000 лайк бачаҳо ашмо баста агар ки форатона Шаҳбоз dd 11 iPhone 14 ба 16 лично ма падарка мешава брата бо ранги дигаро и телефон да намегирам и телефон братан да хидмат места фамиди рабочий мекунем уша личный 30,000 лайк да братан iPhone 16 ихтай 30,000 лайк мардум бетараф намемонем мезанем нами ҳамаш ба хотири Шаҳбоз даде як ва ба хотири акаи Рустам Машуров ки барномааш хеле да дараҷаи оли қарор дора рафтем брат рафтем хусусан мерем дар нишин ту пара мешини брат овака хоб рафтем
Шабоз? Ок. Дар оила чанд касе? Дар оила 6 нафаре макам. 3 духтару 3 бача. 3 духтар ҳастай, 3 бача ҳастай. Ту кадомиши? Ма ай ҳама кенҷакиям. Ай ҳама кенҷагиши. Ту оила ма хеле дори насани даркадиста миёнад. Миёнам безе. Ой, на, ту медони хеле мошинада бисёр шидагӣ брат. Хеле мошини хуҷа бисёри бад ай мекунам макам. Аҳа. Туист бугим хидмани. Оилата ки нигоҳ мекунад, фақат худ нигоҳ мекунӣ? Правильно? Акатам хай ҳаста ёрдам. Акон хай дар давлатҳои хориҷӣ макам. Корбори зиндагии хачун қатъиям. Фаҳмам. Ҳамин зан ки мегирӣ мақсад ай пас зиндагиит мешавад дигар чӣ кор мекунӣ? Чи кор мекунӣ ягонҷода? Официально ягонҷода кор мекунӣ? Оилакакӣ? Оилакакӣ чанд ҷо мақсад приглашат кардагим, кор кардагим нестам ай сабабе ки оилакаш пастай. Маош дар дараҷаи паст қарор дорам. Хулас накардам. Ман он маоша не за что меёбам. Бе ҳеҷ як хеле бозӣ карда меёбед, правильно? Вот. Як моҳда чанд қа меёбӣ яка? Як моҳда ба ҳисоби ман тотаи ҳамин 10,000 сомон. Ранги ҳамин оиликаи хидмат, кароши оилик. Агар корам кунӣ ҳамон қа пашти меёбӣ ёки камтара я оиликаозӣ? Камтара. 10,000 сомон. Фаҳмо. Як саволе метавонам, ба фикрам ягон кас ин савол додагӣ нестай. Агар ман мехоҳам ягон ҷода ягон рӯз маро таклиф кунанд, мада савол бутан ки ҳеҷ ка маро таклиф намекунам, ман ҳамин савол наметавонам. Вот. Ай ҳама рӯзи бадтаринат кадом рӯз буд ва кадом вақт буд? Чанд сола буди? Шояд ай вақтҳои кӯдакит боша, шояд ай 1 сол пеш боша, шояд ҳозир боша. Ҳамин бадтарине ки ҳамин уже ай ҳама рӯзи бадтарин ки ҳамн брат мегуфтам, бачаи ча мегуфтам. Дар хона мебурдам, нигараш мекунам. Дар хона нони хонара зиёд бисёр хӯрдагия. ҳамини дав нашида буд. Ман мехостам пешравӣ бикунам, он ҳам мехост ман пеш барам. Ҷурагарӣ, бачаи чагарӣ ҳамаш хусусан ман мақсад ай чизи шахсии худам гап мезанам. дар бораи ҷурагарӣ гап задисти? Ай ҳама рӯзи ҳамин бадтаринам ҳамин ҷурабозие ки мақсад ман ҳамин 4-5 сол ки ман ҷурагарӣ кардам, ҳечи ток наёфтам, ай пашти ҳам ҷурам. Ай пашти ҳам кентам ки мақсад бачаи ча мегуфтамаш хонада бишин бихел мақсад хирда хӯрок. Я тарелка мехӯрден, я вилка мехӯрден, я тика нона дилица мекарден. ҳадвадитат кард? Бисёр дастгириё кардем, бисёртар дастгириё кардам. Бо ирӯзаш дахестай биромада парвистивида видеообращение карда ки Шаҳбоз корнамаке, Шаҳбоз итария, Шаҳбоз утария типа ки худаш прав, худаш ҳақqa як бута ба гуфти худаш ҳақqa. Ҳатта мо хай нони додагимона таъна намекунем. ин самасаатила ин ҳамин видеоро ӯ мебинодем. Хулас яъне ки коре ки ҳамон нисбат ба ту кард, хиёл мекунӣ ки ай ҳама бадтарин рӯзат буд? Ай ҳама бадтарин рӯзам буд. Ай ҳама 3-4 сола ки ман мақсад қатъиш дӯстию рафиқӣ кардам. Ай ҳама чизи пасттарина ҳамон одам кардам ки дар ақли ман ҳамаи зиндагии ҳамаи зиндагии хонаш ай пашти ман буд. Мисол ки лубохи обеспечил мекардам. Ман инайра биги ба ӯ дигара бар, иша биги ба ӯра бар, иша биги ба ира бар. Балбои семияш мақсад обеспечил. бачака узри зиёд камтара касалам. Дар семияи ман хусусан ягон кор кардаги нестай. Яъне ки тада фоидаш омадагӣ нестай? Фоидаш омадагӣ нест. Хулас инам тари кора карда ки дар инами 3-4 сол ки ман агар худам ба ягон одами дига мешидам, ман мумкин ки ҳозиража соҳиби мошини шахсии хидмат доштам. Агар ӯра ёрдам намекардӣ? Агар ӯра нигаҳ намекардам. Ёки ягон одами дига мешида барат?
این تو که اگه مودم میگه خصوصا مودم медони Шаҳбоз, ҳозир ман саволе додам, нигоҳ ки рӯзи бадтарин гуфтам, рӯзи бадтарин айтанте дигар одам мешид, ки ман мешидам ҳамчун ёки хусусан ман мешидам, медони ягон ғарибиро нақл мекардам, дар берун мондаму, бесум мондаму, там мисол галодни будаму. рӯзи бадтарин бояд ай чиз бояд ҳозир ман мегӯм куҷо бурдастам савола. Яъне ки ягон одами дигар агар савол бити, рӯзи бадтарин ягон тема нақл мекунада, ҳатто иҷа ҳамун бародари бывший там мисол нақл кардасти ку, фаҳмиди? Ҳозир ман представить кардастам ки насколько у одам гнилой будае ки тра западло кардагие ки ту рӯзи бадтарин та именно ҳамура пример оварди. Братан аҳсан ва чӣ мегӯяд ку мутаассифона я сожалею мегӯяд ку, фаҳмиди? Вот ки ҳам хеле бародар доштай. Анака гуфтем гузаштем у бародарта, ту метавонӣ дар чӣ гап занӣ? бадтарин ака дами дар ғарибӣ айс пили патентам омада буд, айс пили гостиницам омада буд, бо чия ис пили питаник пили надоштам ака. ҳам гишна бадӣ, ҳам қариб бехона бояд монӣ, ҳам патентасум надорӣ. ман яккам бора рафта будам, яккам бора ҳамин шатара резка хӯрдум да. ай пашти ки ай пашти ҳамин ҷурам. Именно бо ҳамин ҷурат? Инам катид буд? қатин буд. мақсад незашу рафтем, сӯхтем омадем. сӯхтем. Нагӯй ҳамин бурдак ман. қатиш рафтем, дикаса рафтем. Набурдак ман, ин мара ҳеҷ вақт аҷиба ки хидаш яй аст ман. мақсад чӣ намекунам ки ба гап ман наира шавлиён мегӣ ёки мада неем. Мада ната ман хидора шага. Ман эҳтиёҷ ба ҳеҷ кас нестам ака. ақаллан ҳамун компютер ки очонда намебурӣ, ягон дастша сафед кунӣ, як дуои оҷира бигирӣ. Намекард, ҳамин хеле корҳои хайра садақата намекард. хусусан ҳамин бошав бахирама, ҷеба ки мардума фаҳм бикунем бигирем. ман мегардам мегӯм ин чиз мода намега, та хаб ка мега. ман иҷа ҳастам агар бидам. Ну тогда окей. мақсади ғарибӣ равид чӣ буд? ғарибӣ рафтам, мақсади ғарибӣ рафтам. Сумкоркунӣ ёки рафта айқафои лицо сумкоркунӣ буд? Не, айқафои лицом палкоркунӣ нарафтам ман. Ки мақсад ман оҷа барам бахирама, нушу неъмат майрӯи миллион боша ки ман дам бигирам багардам. мақсад адихат кунам. мақсади ман кор ба як нияти нек буд ака. ки хай шигронаи алло ба ҳеҷ нарасида бошум, ба ҳамун як чунин чизе ки қудрати ҳамун дорам мо иҷро кардем. ай бисёри одам буда, мақсад результат задам ака. як чӣ ҷамъ кардӣ? Не, ҷамъ накардам. ман онқадр ҷамъ кунира ман ба фикри ман. результат гуфта ту чӣ дар назар дорӣ? результат ки мақсад бахшиш бачаҳо як бор дигар мазам нест. кампири очама ҳаҷро кардӣ? Молодец брат. бешхози модарҷон ҳоҷӣ шидагӣ? биби ҳоҷӣ шидагӣ. худора шукр ба ҳамиш худат рӯй кардӣ? ин телефон ака. ин результат задам ки инам результати ғарибӣ ай? результати ғарибӣ ай ака. ира уҷа харидӣ ки ҷо омадӣ харидӣ? ира аямуҷа харидам. ира харидам омадам ба хонара лавдам шабу хай якам беш созиш кунам. худора шукр бад нест. як бор дигар хотиррасон мекунам бачаҳо, агар ҳамин видео 30,000 та лайк бигира, Шаҳбоз iPhone 14 16 Pro Max да брат алиш мекунем. сразу автоматом 30,000 лайк мешад, ту мана занг мезанӣ, мегӯяй гӯшка 30,000 лайка скринша мана рӯй мекунӣ, брат? Тамом ака. яре мезанем. 30,000 лайка мардум дариқ надорем, базанен ҳамин акаи Рустам Машуров мақсад дасловяш бомонем. дасловам биқапа кароше. Шаҳбоз, ты чӣ фикр дорӣ? Сум, яъне пул, яъне деньги, яъне доллар бахт мебиёра? Не, фикри ты фақат шахсии ты. фикри шахсии ма пули бисёр одама берава мекунад як. одама хушбахтиша месӯзонад да. сеюмин дараҷа
ба лубои кор даст мезанӣ барои мақсад ҳамин пал ки дорӣ ба лубои кор даст мезанӣ. се чорумин дараҷа айхида дур мешавад. ҷавоби беҳтарин брат. медонӣ ҳозир 4 мисоле ки овардӣ на самом деле ҳамин пул ки дошта бошӣ фақат синни ҷазирӣ мерай. ҳамон пул синни ҳамус мебарата. бале правильно? бале вот худат дар ҳаёти худат ай ҳама бисёр дар киса дар ҷебакат ёки дар касат намедонам дар банк ҳамин обши ҳамин суми зинда чанд сум доштӣ? намедонам 10,000 20,000 50,000 ҳама хеле чиза хотир дада меёрӣ? мана кам аз ҷуда ростига вака ма ҳам захира мекунам ҳам фикри ақиба намекунем фикри ина ирӯз ки ма ки ястам ки кор ки кардам 50 дирҳамша мехӯрам 50 дирҳам мегаша касада мепартонам пагажа дастам мешава пагажа ястамша мехӯрам ястам мега бафураки мақсад ту ҷамъш мекунӣ правильно? ҳам мехӯрам ҳам ҷамъ мепартонам ки мақсад барои и зиндагие ки мақсад навсек случай мега ягон начорный резка медонӣ ки мақсад даи замонаи хидмо ҳеҷ каозе намебурора 50 сом ёки 100 сомат бата мегарди меги қарз битаён метавонад намета надором мози хидмода темаи бафши рафтесай гизала рафтесай ҳамин надорум чизи хубае ки ҳама меган надорум наметавонад агаин дорам ман худоро шукр пешакӣ страховкама ҳастаида ака начорнидем гирифта мондагӣ леки намегӣ ки обши дар ҳаёт чанд қисм дошт як бора и цифраро намегӣ гуфтанӣ нестӣ и цифра мегум ака нагӯи хубая скрити бимонам ака тамом ирам кори беҳтарина анака нигоҳ кун як бор дига ман хотирашон медонӣ да барам чанд сум дорам ака чанд сум дорӣ я 20 сума я 20 сума бо тангота мебурӣ ака 21 22 25 28 сомон карта 28 сомон бо карта дорӣ карта дорам ака картада ма ки таре сағираи фребкан неста худоро шукр яъне ки ҳозир чизе дорӣ кассата нишон доданӣ 80 сом нишон нади мумкин нест короче хелиш мекунем ҳозир айни замон ҳамин кассаи тай правильно метова фокуса меқапа ягон хина меқапа хай скринша мемонем хай чи скринша мемонем охи ҳамин гина 80 сомоно 36 дирам и 100 сомон правильно бо 8 суми дига значит 108 сомон дорӣ ҳозир ин айни замон дига сум надорӣ касса ҳама қисм дар ҳаёт дорӣ ҳамин 108 сомон дорӣ правильно ҳозир серьёзно гуфтасти ягон дар дасти оча дар дасти ягон касса банк дам сум надорӣ не банк да вообще сум надорам ака хай брат ма хиёл мекунам ки кисаитра охири барнома да ҳаниқ пар кардан дар кораки хеле зиндагӣ кард намеша брат хетрам як ҷавон бояд зан гирӣ гайр аз айфон талиш кардан гайр аз айфон талиш кардан бо ҷебакта пир мекунем ки хетрам як план дорӣ надорӣ планои ман худо хоҳад акаҷон дар оянда мехоҳам он қадар мартабаи буланда неяву дар ин пастаракош мефурам як чизи шахсии хидмат дошта бошам ака мисол ягон мини маркета ягон тиҷоратча дошта бошӣ чизе ки капат мекуна правильно кам бале ягон нонат бота
бале бале давоянда айнами ҳарсеш якташа вибар мини маркет ходохона ав барномаи чахча гап чавда гуфти ман бизнес мекунам там мисол ходохона дон шаҳрма и просто тема буд правильно барои ҷалбкунӣ диққат ҷалбкунӣ мисол мақсад ман гуфтасам куакаги рустам мақсад ман дар камера дига шахсиятам не ки ман пеш вақте ки серьёзни хидмо серьёзни обращаться конечно ёки шухи обращаться не ҳозир мо фақат братан серьёзнем яъне ки ҳами камера гирён мешава актёрскии мастерствои шаҳбоз резка мақсад образ намедорад правильно анаки нигоҳ ки шаҳбозҷон як савол метам ад душе фақат ҷавоб те брат ина шоҳ барномаи чахча гапчап 3 серия биромад гарени базалитет кард гуфти хеле топ першид правильно ҳама ҷода тичид вот пешаи чӣ хеле буд набуд брат дар куҷо буди набуди намедонам брат ман тра кофтам ёфтам овардам дар барнома шинондамад просто савол дар чист мата савол медате конкретно ҷавоб де баъди барнома фарқияти уровени популярности хита дигаргуна ҳис карди ё ки на яъне ки хит карди савол ё ки не баъд аз барномаи чахча гапучап думка дарафти брат баъд аз барномаи чахча гапучап популярный агар аниқ популярный шидӣ бисёри баъд бади популярный яки барномаи чахча гап ботра космос да буровардак ҳамин чиза ты ҳис кардӣ хеле там таклифо шидан ози там зангир мезанам биё бирем ака норак бирем варзо бирем исуса мачай шотимо ҳамин чиза якам тарак нашрте шаҳрте ёки нашрте шаҳрте рости гап баъд аи барнома хела реаксияи дигам омад ки действительно мардум ҳама согласовата дар шаҳбоз карданд ҳама трап вперёд гуфтанд дар ҳақиқатан якамин дараҷа ки ҳурмати шаҳбоз дар ҳамаи мардуми тоҷик ва мардуме ки ай ватан берунен ай танаи падар модара зана фарзанду гулаку мақсад дурен якамин ҳурмати ма ба мо одамо ки действительно дар ҳақиқатан реальни дастгирӣ кардем шаҳбоз мегада дастгирии шумода ма худам рости гап дар ҳаяҷон мондам дам гирифтам слишком бад энергия бо ай сари нав мотиватсия мақсад нигоҳ ки ма брате ки қатъин буд ма ай пашти ҳамон братам уже ба зону ғалтидам ай сари нав ма вақте ки ма гуфтам бе ма қатъи ҳамин мардаки хуб ҳамин нав уже чанд сари сол наби хидадака қатъи ма яъне қатъи хидадака бе мегум ма қатъи акаи рустам ашуров мақсад барнома бикунем ҳамон мақсад як чунин ҷанибата зиндагӣ яъне мешава не да айраҳ мезана ки ту накун ту ҳамкорӣ накун ту итари накун ту тари накун какая разница гуфтам ма нун даҳанам мақсад ҳамин зиндагӣ ай пашти ҳамин интернет аяка честна гап шуда ман мақсад мардума на фреб мекунам на конкурс мегзавонам на гив мегзавонам ягон чӣ намекунам фақат сиёмка ҳамин сиёмка мекунӣ як сум ду сум меёбӣ ҳамин фақат чизи дили худ ман мекунам ма ба шахсияти ҳеҷ кас ҳамин якамаш кор надорам ҳуқуқи гап заданам надорам мақсад то ис бигем зури баъд яке ягбора энергия омад мада мардам мада энергия додам бо ранги адреналин заряд шидам ака ай сари нав хиёл кардам ба дунё омадам ай сари нав ба по хестам ака ма действительно даинами гапи мардам действительно роҳат кардам ака ҳамин гапи шаҳбоз дамарам тасдиқ мекунам ҳамин мардум ҳамин мухлисо акам ягон вақт подписчикора даже подписчик намегум даже мухлис намегум барое ки ман мисол артист нестам фақат бародар гуфта муроҷиат мекунам подписчикода бародаро инами шумое ки шуморо тамошо мекунем ки агар ҳамин
майли просмотр гира. Не ки вақти таги просмотр да хеле ҳақорат боша ко намефорад дига ҳамон чиз. Лекин просмотр нагира, не ки дуруни ҳами комментария ко пари ҳами шеринар ҳамин чизои ҳами хуб менависанд ко на самом деле шумо моро мебардорен. Ма шумо серьёзно гуфтаистам. ҳамин шумо гуфтаен ки мисол Шаҳбоз дар кора ина Шаҳбоза як бори дига розӣ карда шинонда рафтаистем ва шумо да аз фурсати муносиб истифода бурда як бори дига раҳмат мекунем барои ки ҳамин шумо ҳастен моро тамошо мекунем ки мо ба ин қуллаҳои нахели бигем интернети каме ҳам боша мерасем. ҳамин хотир раҳмат калом миннатдор. В общем тайма баъди барномаҳо розӣ брат. камаеса айнами ай замин то осмона бигем хато намекунем. Розиём ки действительно энергияро якмин дараҷа худа ташкил кардива ва мардум ин чиза ба худаш дастгирӣ кардан реальный мақсад чӣ кардан дастгирӣ кардан падешка кардан. подписчикҳо чанд қабл дар инстаграм пешаи барнома 27000 ака 27000 ҳозир чанд шидан ҳозир 40000 ака 40000 чихелай брат як ҳамин бародарои худмора як илтимос кунем 450 кунем фақат инстаграма коми мора кади Шаҳбоз дастгирӣ кардан мехоҳа марҳамат ина инстаграми Шаҳбоз ина инстаграми ма стили худ кади инстаграми худта брат ай мара не ай худта я реклама гизала ки бародарам ма медонам ки дар ютуб садҳо ҳазор одамо инстаграм дорен вале инстаграмои моро шояд намедонен ки подписка намекунен. мақсади мо ҳозир 40000 подписчикитра 50000 кардан. марҳамат мардум ҳама каса немедленно дастсарошни эта моя информация на 25 года медрони секин майда када аиста обуна мешавӣ. страничкаи ма Шаҳбоз dd11 нақта tg медрони поинак да медрони немедленно ай ҳамаи системаи ауксиони космос ракета обуна мешӣ. окей? Ну тогда договорились базара нету. Всем удачи, I love you, thank you very much. Мы таджики никогда тормоз у нас таджик не работает, навсегда газуем. Газуем, никогда не тормозим. Период в космосе. Хаму гап там неки хичит, братан. Газуем хичит. Бачи, ту берахми. Как учёный. Ту берахми. Фамиди? Хамура я бордига. Бародару ва дехтараку. ҳама каса гӯш кунен и тексти гизалай бада эра бояд я арусе ки мақсад мара кидат карда буд бояд амо арусу мехондак барои ма не ки хай сабабе ки беарусем ба ма худам айтани арусум гирифта хондаистам ҳамин байда мехонем я 4 ҷумла 6 муддаам бигирем рафтем истироҳат кунем. ту бераҳмӣ дарди дил ма намефаҳмӣ ту бераҳмӣ дарди дил ма намефаҳмӣ ту бераҳмӣ дарди дил ма намефаҳмӣ дарди дил ма намефаҳмӣ ту бераҳмӣ. В общем, брат, ҳами хеле байд ҳастай на самом деле, ёки ҳами хеле байд на самом деле ҳастай. На самом деле? Ман хелгам терамера дар барнома придумат карди, ман то ира намедонистам. И байд ҳаста, баъд ман яки ҳами заводи Россияда будам ака. прораб тоҷик буд ака. Кайфан кана овара бисёри баъд кору мефаҳмам, фаҳмидӣ? Мешнохта? Не қасозам мешнохта ака. бисёри баъд кору мефаҳмуда. Ба мегаштам баъд ҳама хи нигаҳаш мекардам. ту бераҳмӣ мегуфтам, ту бераҳмӣ. Ӯ худаш намедонам ман чӣ гуфтаистамаш. Ака бераҳмӣ баъд кору мефармуда. Баъд ҳамин байда гуфтамаш. дар бораи арӯс ишқи ошиқӣ гуфтӣ, арӯс просто обычный арӯс гуфтӣ ёки на самом деле дорӣ ё ин ки дошти духтаре ки мисол ҳаста мисол арӯсе ки мисол кардиш мегардӣ там як-ду свидания мекунӣ, жвачкаш мехариш, там чӣ мегӯ мороженое меша свидания мекунӣ, это одно. Яки бо ҳастай духтари дастори ки нахели дил та додагӣ ку барош любой чида
тайёрям. Хеле арӯз дорӣ ёки дошти ду сухан агар дар бораи ишқи ошиқӣ? доштам. Доштам, намегуфтам надоштам. Доштам. Ошиқи бад. Чӣ бане? Бад. Яъне ози нест. Ози нест. Ошиқӣ неста ё ин ки ин мена ҳамун духтарак неста? Хусусан ӯ буге маро тарк кард. Амин вақте ки ман хизмат рафтам, баъд агар не шишта бод гария када бод. Натавое гария кард ки Шабозҷон бета наметонам, бета зиндагӣ карда наметонам. 2005 бад. Шабоз, брат, боз ма та як ҷое бурдесанги уҷа на магазин, на ресторан, на як чи дига. Ами хотӣ на дромадем. Ҳамо 80 сомоне ки дар картар буд ку. Ҳамуда ин ами чизора гирифта. Ягон бутерброда, ягон ходдокай кунем. Ина хелиш мекунем. Чӣ будай? Чӣ мегам? Ях кадаги будай. Ана таиш мекунем. Овош неки зиёдтар будай. Кавиш темои бобигӣ мекунем ра. Лоз мерем. Ходдок. О, бачаҳои хеле як темаи ресторан, писторан накардем. Агар ин дора қирби ресторан рави дора саграчаю. Як рӯзи як ҷое омадем ки ҳамин фақат ходдок мехӯрем дига. Тамом 5 минут пас ходдокҳои мо тапа тайёр мешавад. Мардам хай бо ошибка намекунем. мо даллабои ҷамъи дилмон софайда саргазш. Ба дар инҷа хотиррасон мекунем на инстаграми Шаҳбоз, инстаграми ман навистаги ҳама касо опт медроем. Як таи обунача ва як комментарияи мепартем мегӯем ки мо аз ютуб омадем. Хоб братик, тра 50,000 мекунем брат. Ҳозир 40,000, 50,000 мекунем. В общем, харидора кардем. Анака биё лайфхака нишон тимакаматда. Дар дуруни мо саиска ҷӯшондем. Коме агар ҳамин кора накардагӣ боша, ёд гирем. Қаб ака брат. Ина қаб. Иҷа хеле ин бо. Биё иша қаб. Қабиш. Агар меғалти батан мегирифтимаш мехӯрдимаш. Ай, Шабоз ама вақт дилаш софай мардам. Ба худо ман тари одаме нестам ки доша. Оҷ айтанҷа дига одам мешид ку, айтанҷа дига одам мара ресторан бар исусун. Чӣ мара система сайска ки фан кадестим мегуфт. Фамиди? Лекин популярный бадагитер, ай бисёр популярный года статусш баландтар ай брат. Бош ина ма статистикора гирифтам, ина мусора мегирам брат. Бародари азиз, раҳмат калон ҷӯшонем, азо раҳмат. Хоб. Азо раҳмат худо шербач. Гапат надорум бачаё. Нака я сев та падарка мегирам шаво. Ман медонам шиками та гишнае. Шабоз. Ока. Дар бораи духтари дӯстдоштат гап задеста будем. Сухан ки кияю, чияю, барои чӣ тара тарк кард? Ту чӣ кам будӣ дорӣ ки таркат кард? Ва ин равози ту па кайфу нақл мекунӣ ёки аламовар? Аламовар. Нақл ки брат. Хулоси гап ҳамун сага дафт намекунам.
Я сангш бза камерачи браво. Не, саг бисёр брат. У ҷада на гуспанду. Як нада бия. Ягон бза вахраба везе мешава. Хулас арус машуқаи ма беҳтарин машуқа буд. Ҳар рӯз баром гария мекард, хай 10 сол қатъи шошқӣ кардам, на? 10 сол хай нигаҳаш мекардам. Хулас нигаҳаш мекардам, усу системаш мекардам, гап-чап мекардам. Ай ҳама чи таъминаш мекардам. Оча-оташ медониста. Ака надоштау, додар дошт, додарош ҳардаш мешиносонам. Кай вақте мерафтам, встречата мекардам. Мерафтам, қатиш мешидам, мехестам, мехӯрдам, бобои чӣ. Нигаҳаш мекардам, айлабои чӣ таъминаш мекардам. Дӯсташ медошти, урам тара дӯст медошт? Уанин дӯстам медошт. Ҳис мекардӣ, ки ӯ тара дӯст медорад? Ака вақте ки як чиз дар зиндагӣ сабаб мешавад, баъд ҳама чизоро мефаҳимаста. Хулас ки ман дар зиндагӣ баъд хизмат рафтам. Пешаи хизмат рафтанам, баром гар як шабу рӯз ба телефон алло гапзанӣ ва усун система мекардам. Бахшиш. Ҳеҷ куна мекардам, ака. Хулас дига ака чӣ кардем? Қатъим ҳар рӯз души чахчах мекард. Гария мекард, Шаҳбозҷон, ман бета наметонам, Шаҳбозҷон. Бета зиндагӣ ҳичи нестае гуфт. Ман то қадами ҳаётам дар ҳамин зиндагим тара дӯст медорам. Хела баром гария мекард, хела. Аввали букваш се. Се. Номаш? Буква се. Номаш. Хулас гария нола мекард. қасами дунёиро ба учову ба оташ мехӯрд, ба дударош қасам мехӯрд ки оянда ман мехоҳам қайтта бошам. Ман мегуфтам ки маним ранги та. Яъне вақте хизмат рафтӣ кадиш алоқа да будӣ? Чанд моҳ? Почти бигӯем 10 моҳ. Баъди 10 моҳ айс ӯ гум шид ки ту гум шидӣ? Ӯ гум шид. Ҳозир ки ҷудае? Намедонам. Ростии гап намедонам. Чихе хизмат омадӣ ягон бор алоқа набаромадӣ катиш? Хизмат биромадам, қатиш як бор, ним бор зан задам. Қатӣ хонагиёшон гап задам. Баъди ҳам хонагиёшон гап задам, баъд чӣ кардам? Гуфтам Москва рафтагӣ мекардам. Ман медонам ки ту ях кардӣ брат. 1000 сомон ай гонорар чӣ шид? Чӣ мегӯям? Минус шид брат. Без проблема ака. Хулас дига ака, дига ҳамита интересиятш накардам. Як бор мо хизмат биромадам, як бор дига хонашон рафтам, боз то дил мекаша ку. Дил ки кашид, бо рафтам, як бор дига интересият кардам. Хай гуфтам хай чизе бад набад, ҳамаш гузашт рафт. Маним фромӯш мекардам, таним фромӯш кардам. Биёй сайрна бо Дидӣ чи ягон бор? Не, надидамаш. Ҳамин ният кардӣ рафтӣ? Ҳамин ният кардӣ ёфтаниш будӣ? Рафтам, хай хонагиёшон қатъи гап задам. Гуфтам чӣ кардам? Москва рафтагӣ, ай Россия да усусу. Вообщем надидиша дига? Надидамаш. То ҳозира? Надидиша? Ҳозира надидамаш. Чанд номер бахшиш пурсидестам барои ки касалам. Вот. Шаҳбоз, нигоҳ. Ҳамин дӯстдорӣ, ошиқӣ, ҳамин темаи як темаи ҳастаги нами сиёно мекашад. Бале. Ау тема хитабой ҳо, бале, бисёр мисол дар зиндагии духтарон мешавад ва ғайра, не ки якта единствен ҳамин дӯст дошта якта мешавад, а? Фаҳмидӣ? Яъне ки мисол мешавад ки нигоҳ кун. Ина дӯст доштат, инаҷа бо 10та паричаи дига. Фаҳмидӣ? Агар дӯст доштаи ту чени и париё хушром набоша, не ки ту ира дӯст медорӣ ку, хиёл мекунӣ ранги ангел метава, ранги фаришта метава. Яъне ки дар тарозу монӣ сиёно дӯст доштата выбират мекунӣ, да? Вот. Ҳамин дӯст доштаи ту духтарак ба номи С ҳам хеле дӯст дошта буд? Чӣ? Яъне ки ҳамин чӣ дунё дар духтари хушрӯ бошаву ва дӯст доштаи ту боша, ира выбират мекардӣ, правильно? Яъне ки сахт дӯсташ медоштӣ. Правильно? Ана ки нигоҳ кун. Ҳамин бисёри шербачакора яке ҳамин ошиқӣ мешканаву яке зиндагӣ. Ки бисёри шербачако хачуна действительно бой метавонанд. Фарз кардем
یوف شی دختر هم دختر لیکن ای باین چند گذشت هر سال 3 سال گذشته 4 سال چی بعدی بر هم خوردن عاشقیتون 4 سال گذشت правильно نگاه کن فرض کردیم که دختره که تی یافتی چی بد نبد میخوای که چی باشی نه چوا دیگه نه چوا برای سبب که دل من все دل که شکست که بخره دیگه вообще او دل دیگه پیوست کردن نمیشه پیوست کرده یا که сваркаш کرده نمیشه که او دل بچسبه بابرد خب کی زن میگیری نصیب انشالله نیت ده هست خدا خواهد چی بانه که نیت دارم نیت در سال 2026 باید من زن بگیرم که نیتم نمیخیلی که 26 25 26 26 понятно بعد یه سال پاس понятно نگاه که برات من شرایط خونه تا دیدم شرایط خطه دیدم و خیلی خونانگیات کتی حاجیانه کتی حاجی کمپیر کتی شناسم مثلا این روز نه او روزا شناسیده بودم مهمان مکرد یا برده نامش خوردیم چای دادیم کلباسه تمیز سس جارد کردیم خوردیم با سیامکا کردیم در خونتون вот نمی اوچات خونانگیات کاری که تو میکنی میدونم واقعا تو چیکار میکنی میدونن که بچه‌ش هم پاپولار نه در حیات در جمهوری بیویوجی من نمیدونم نمیشنه تلفن اینا نمیشنه نه نمیفهمم یکمین درجه تلفن صرفم نمیره دومین درجه خیلی اپام اکم هستن و میدونن اون قصاص نه فهمو نگاه که حوزی اینستاگرام ده توزی سخت پاپولار نه آدمی دخترها می نویسن تا آوا با کدام تکلیف می نویسن با کدام مقصد دخترها می نویسن تا برای سیامکا برای عاشقی برای استریچا برای چی بسیاری دخترکو تیپا که با گفتی همون دخترو تیپا ازدواج سواری مقصد میدرویم می نویسن تیپا خیال میکنن که ما یکم بیاقم یکم کنتوزیم یکم سرزده که من نمیفهمم دخترو بسیارتا اکم مرا همی جوی سلاوی ما میکنن که هر روز تیپا تمورا که رکلام بکنن تمورا استوریز بکنن نکم میتاری نمیشوه خیلی میکنن که تو ساده ای تیپا تاو میتنگیش تا به طور بیپل رکلامش تیپا که ما تیپا ما قبول کنم ما خودشون گپ بزنم کاروچی ایت دخترها میخوان که فقط اکتیو تا میخوانن یک با منفعت خودشون خدمت اکتیو همی اکتیو تا منفعت تا پاپولار گیتر میخوان انا که یک سوال دیگه ای پاپولار بودن خودت سوء استفاده بردگی یعنی مقصد با دختران یعنی که اینا مثلا پاپولار نی اینترنت شناس شده که یک دختر встречаться کردگی رستوران عاشقی واسه گاو نه вообще یگان دختر که встречаться کردگی نیستی نه لیکن تو میدونی چندها دختر اومده می نویسن فهمیدی درباره تو вот میگن همین آدم گرین مقوله ایمونه فهمیدی هم پریکولوش هم رفت آمدوش هم رفتاروش هم استیلش فهمیدی همین خاطر تو باید بدونی که دیگه آخه تراوم یگان خیلی اورود نیستی تو گرین سیمپاتیسنی فهمیدی ناسان خیلی این قشبی این بروتابی بعد براتن ترا در بروتا داخل هم عاشقان فهمیدی گرچند که وقتی تو مثال ریش موندگی نه که به هر حال ما راستی گاو کجون با خدا قسم چخه بگم او مقصد قصی همه یک ما که یک کسا یک از گه بولو نمیدونم ما برای که دلم صافه یکا در زندگی دلی غرض ندارم دلی سیاه ندارم که مقصد با یک از گه زهر ما بچه کنم با یک از گه زهره بیارم تری نیستم ما شکرانه همون که ایما تویز بگیم فایده انیم نباشه و نکیم کردار خوب در درجه اول نیسته که کردار خوب رفتار خوب در مرتبه بلند قرار داره که هر یک آدمی زود مقصد حرمت احترام خودش در خودش مقصد
бениоя дар дараҷаи зурояка. Ман мақсад дар ин чизо худам қоилам, ки дар авру миллион одамо мақсад маро нигаҳ мекунанд, миллион одамо мебинанд, қатъи салом алейк мекунанд, лекин қатъи ҳама якем ака. Красавчик. Шабоз, братик, соли 25 сар шид, нав моҳи январ тамом шид. Дар оянда бо 11 моҳи дигар, 11 моҳ ту чӣ ният дорӣ, чӣ план дорӣ дар ҳамин ҳаёти шахсит ва дар ҳаёти соҳаи блогерит? Именно ба кадом қуллаҳо расиданӣ? Ман ростӣ гап ака, дар ҳамин любой ҷо бошум набошум, ҳармати хидмат дошта бошум, бас саима тамом. Мисол чӣ бугум? Ака у қадари бад, звери бад аншидан дар кор неста, ки мақсад ҳастанд одамое, ки пешравии маро намехоҳанд, пешравии тара намехоҳанд. бале. мо худмон мо немтари мардумем, ки мақсад пешравии якдигара намехоҳем ака. ҳада дигар давлатҳо нигаҳ кунен, як кас мебуроя намебуроя, резка ҳама ядгариша паддешка мекунанд. паддешка мекунанд ака. Фаҳмидӣ? Дар хидмат барои чӣ ҳамин чиз камтарак? дар хидмон айдасае, ки ба якдигар бахилем, ба якдигар рост намегирем. Якдигармона на ҳозир ман например гап мезанам мардум, ина ма ина ин мардака намехоҳам пешравӣ шава. Мефурам лақмаи даҳани ина мира ма бигирам. Мефурам зиндагии хиш надошта боша. Мефурам ки пони худ бич бошава бирава. Мо анам хеле ниятҳо дорем. Барои нами қака ма намедонам дигар далнишим бо чӣ гап занам. Ман ҳамин маъмеда яче ба қад гирифтанем ва хуш карданем. ҳамин одамое ки мисол исте гуфти ку як каса пешравиша намефураш, бахилиш мекунад. И одамо именно и шахсан фикри май нигоҳ кунед. Шабоҷон ман хиёле мекунем, ки ҳамин одами ба худаш серае ку пулдор, лойдор, кор дора, ҷо дора, зану фарзанд, оила, хона, дар, мошин дора, зиндаги обод дора ку брат. Ягон каза бахил надора. На хештаврош да авлодош да, не ягон казда. Фаҳмидӣ? Ина тасаввур ки нигоҳ ки брат. Ина ман мисол айта зурам, ҳозир мара мисол мебиёрам. Фаҳмидӣ? Ёки ина оператор муҳтарам оператормо аймода зурай. Фаҳмидӣ? Ёки ина бародаре ки ина гузашта рафтаист, ҳаёташ зурай. Фаҳмидӣ? Шкамш серай да кисаш сум дора ку. Ма утра шапидагия интерес мо надора. Ано бахилӣ ки наму те гуфтаисти ку ки мекуна? Ҳамин одамое ки нами там сер нестанд. Фақат нами ҳаёт буратан менолану чиванамо зур шидестай, айман нашидестай. Фаҳмидӣ? Бале. Барои нами қад ҳаёт да зиндагӣ дил соф. Одами счастлив, одами ҳами счастливе ку брат. Одами счастлив, одами бабахт. Одамизод ҳама вақт добрӣ бояд бошад. Одами бабахт, бадбахтӣ ягон кас дигара брат чӣ намекунад. Фаҳмидӣ? Шаҳбозҷон, бародари азиз, хеле суҳбат кардем, каме ҳам боша, умедворам ки наи бародарои азиз ки ҳозир дар YouTube ё ин ки дар Instagram ё ин ки дар дигар платформаҳо тамошо карданд, каме ҳам боша дар бораи нисбат фикршон алиш мекунанд, барое ки тирӯз ха ба ла накарди брат. Фаҳмидӣ чӣ хеле ки дар ҳаёт ҳастӣ, ман мехостам ки тира одамонам хеле қабул кунанд ва дигар тарафи медаля, дигар тарафи тангара, дигар тарафи Шаҳбоза вот шахсиятша будона. Ирӯз ту на мандалайза гуфти брат, на ягончи. Шаҳбоз, ман медонам ки ту ҳазорҳо нею миллионҳо дар ҷумҳурӣ мухлис дорӣ, одамое ки тра мешиносанд. Фаҳмидӣ? ҳурмат мекунанд, иззат мекунанд. Ва ман медонам ки ай Германия, ай Франсия, ай Америка, ай Россия, ай хориҷа туда бисёр мухлисот менависанд. Фаҳмидӣ? Мисол респект чӣ мекунанд, респект роид мекунанд, ҳурмат роид мекунанд, ягон чизи сухани хуб меган. Байни ҳаваида одамое ҳастанд ки мисол чӣ мегам, ягон падаркад роӣ кардагӣ бошанд, ёки роӣ кардагиянд, ёки нияти роӣ кардан доранд. ҳастаю хеле одамо ҳастану просто
ما که او قبول صرفه خیلی پدرکار گرفتن ندارم که مقصد میره ایرپورت نمیدونم کی را چی میگی ایکی جور چی میکنی میگیری خیلی اگر میگم که خیلی چیز روید میکنیم هست نه آدمایی که مثال پلاکی پدرکت میکنن یا که کدگیان او هستن خیلی برادرو هستن بسیار خیلی برادرو راستی گپ پیش خیلی دور پیش کارتر اون قصاص نمیفهمیدم میگفتن که در کارتر میفهمیم کارتر نمیفهمیدم لیکن نمیفهمیدم کارتر نداشتی کارتر چیز شخصی خدمت میکردگی ما که اوجازی کارتر داری میتونن که بمالول کامه بمالول میتونن که مقصد پدرکاشان روی کنن باشیم بچه‌ها چی گفتنیم شرایطی شهبازه تماشا کردیم خانه در نصیب باشه زنگیره همین سالن خدا خواهد 26 هم باشه ایسوسه вот خودش پرکتیکی خانه‌ش نگاه میکنم و من میدونم که مادام چند آدمو نوشته بودم مرا میدونم امجا یک بگم بزرگم برام یک برادر نوشته بود چیزما شهبازه خارجه تکلیف کردن یا بار گفتم تکلیف کردن ما گفت بلیتاش هم میتیم ایش هم میتیم اوش هم میتیم بیایا ما ایجاد هم چی راسخودی میشه چی کیفی که میکنم ما همش راسخود چه میتیم گفته همین پروسه بیا پیش ما برا گفته بود با ما اون برادر دا جواب دادم که ای برادر ها تی بلیتی را میگیری ها این مرا پول روز کیف صفایی میکنم راسخود چه میتی نه که اوجا چی خیلی میگویا اینا خیلی میگویا گفته بود یعنی که ده چلیک شد بینیز در دختر به چی میبیا؟ به خالی میبیا من گفتم که برادر همه یک گنرار کنین مثال فلان سومش بتین این سوما گیره در دستی مادر جانش بته با خودش بروا که شما دام گیره بیایا یعنی چی گفتنیم هست هم خیلی آدمایی که مثال مخلصتن فهمیدی هست آدمایی که نمی فناتن هست آدمایی که وای برای یگان خیلی منفعت نه یگان خیلی ای تو ودا هیچی در کنست فهمیدی پروستا میفره یگان خیلی پدر کچروی کنن ای تک داله вот کام بین شما دا اگر именно شهباز دا یگان پدرکا روی کردنی باشین این نه این گدایی نیست من سراغ شما رو میگم респект یعنی حرمت خودتون اگر یا که پدرکتون روی کردنی باشین در اپیسانیا رقمایی که شما میتونین شما میتونین پدرکتون شهباز دا روی کنین یک بار دیگه تصدیق میکنم یک بار دیگه خاطرنشان میکنم این معیوب نیسته ما را برای سلامتیش سوم جمع کردیم سوم جمع نکرده استیم یا بار دیگه گفتم که کام ژلانکا داشته باشه پدرکتون میتونین بمال کارتای خرجه پراموی روی کنین انا که همین کتی برات اوستا جمع بس میکنیم ها جمع برای که هم درشید هم خنکید هم بیما کورتکم ات دادم بابچین بچه‌ها همتون دا یکمین درجه هزار رحمت سلامت باشین با شما بود رستم اشرف و شهباز دد 11 برنامه چخچخ گپ و چپ سلامت باشین لایک و подписка را فراموش نکنید زر کنین برادرای خداکم اگر شما تا همین دقیقه را ویدیوی ما را با شهباز تماشا کرده باشید گرینی بعد اینا سپاسی کپا کلام یا بودیگه خاطرشون میکنم در اپیسانیا بازی ما و فردوس تв رفته استه مرحمت کنین оптом همه کسا میدونین 3 دونه ماشین داره 3 دونه ماشینی نرمالی نیو گرینی بعد همین ویدیو رو تماشا کرده باشین 4 روز پس بازی شد общее количество чипта 2599 дона нархи чипта 220 сомон 10 та гири 1 та падарка рафтем бачако айнои ман чиптора мегирем ва бурд мекунем